این دفترچه قرض دمیه پا این قرض همسایه خیلی شده که قریب 3000 ما زیادیش کتی همش محکم که کی داد بگه ای محله رستمی خیرها های که همه خدمت کنه رحمت برایچکا مای پلا بگی майда ки унам холашкора дидести меҳнат кардестиям роҳҳоро руфтестиям ҳамаша тақсим ки ки дод бигӯ мара нишон дем унам акае ки дадуни мошин шитае ку унаму бигӯ мале хуҷаини шумо ҷураи май мегаш фисешка шо я вақт омад сум пурсид барои бизнес додумаш $10,000 ҳаминҷа равӣ кадаидам шуморо майқафои ма соҳиби кор шидендам эй маладес кор кунен меҳнат шараф аст рустам мо барои дню харасум ҷамъ дорем ту суме партои чанди саддӣ ҳа 100 кам нест ай бае ма 500 леки илтимос айнои ма аддел набитае майли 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 ҳами туйдор хеш таворай бечора кам бағалай туиша ина ма када додистам ами хотир ози саҳна мебурӯӣ дар пеши меҳмоно даста сини ма метунӣ туи ҳами додара инами ака када додестае гуфта як раҳматнома мерасонӣ раҳмат насиб боша 30 да бо паридестам ова раҳмат намерая катим бирем иншоалло бирам биём аиз пас ҳафткарата ҳоҷӣ мегам ҳа домлоҷон моҳи гузашта қолиноро овардум ман аки тобистон шид кондитсионерро часпондум дар рӯзи ҷумъа дар байни ҷамоат нои мара гирифта я дар ҳаққам дуо кунед амин худо қабул кунад